Вақте ки мо ба Панҷакент расидем, даставвал ба зиёрати модари нависанда Сорбон рафтем. Сипас ба қишлоқи Мазор, ба зодгоҳи шоир Лоиқ Шералӣ раҳсипор шудем ва дар он ҷо мо мақбараи Муҳаммад Башороро, ки дар асрҳои 13-14 сохта шудааст, ташриф намудем. Лоиқ андоваҳоро қабат қабат канданд, аз қабати охиринаш рубоие намоён шудааст. Маълум ки навиштаи қадим аст, лекин дар рӯи деворҳои берун ва дигар ҷоҳо навиштаҳои тоза аст. Байни ин навиштаи қадимию он навиштаҳои тоза ягон фарқияте ҳаст? Манам ҳозир он навиштаҳоро дидам ва хондам. Ба ростӣ ки бо ин рубоӣ онҳо муқоиса нашаванданд, фарқашон аз замин то осмон аст. Ин навиштаҳо мисли бисёр шеърҳои имрӯза ҳастанд, ки на дард доранд, на замон доранд, на дил доранд, на як рӯҳи зинда доранд. Аз хондани инҳо ва ин навиштаҳои рӯи девори берун ва он хел шеърҳо одам бисёр хиҷолат мекашад. Чӣ расад ба он ки он хел шеърҳоро дар деворҳо ё ки дар сангҳо ё дар сарсутунҳо ё ки дар қабатҳои деворҳои имрӯз сабт кунем. Бисёр воқеан хиҷолатовар аст. Ёдгор аз мо дар ин манзил ғами бисёр монд, зон ки оташ рафт, аммо дуд дар девор монд. Ин воқеан байти олист, шоҳбайт аст, ки ростӣ намедонам аз кадом шоир аст. Боз як байти олии дигар инҷа гузаштем, ҳозир дар девор нақш шудааст, сабт шудааст. Мегӯяд ки гар дар ҳама даҳр, гар дар ҳама даҳр як сари нештар аст, бар пои касе халад ки дарвештар аст. Ки воқеан интур байтҳо дар деворҳо, дар сутунҳо, дар сарсутунҳо ва посутунҳо, дар дару дарвозаҳо, дар сангҳо бисёр ҳак мешуданд ва сабт мешуданд, канда мешуданд, ки қисми зиёди онҳо имрӯз гум шуданд ва қисми онҳоро албатта фолклоршиносҳо ва этнографҳо навишта гирифтаанд. Агар интур байтҳоро ҷамъ кунем, ҳолам сари вақт аст, ҷилд ҷилд китоб мешавад ва барои ёди мардум, барои таърихи гузаштаро зинда кардан, барои қисмати мардума бозгӯ кардан бисёр муфид хоҳад буд. Яке аз суннатҳои қадими халқи мо байтбарак аст, ки ҳозирам зинда аст, аммо ба назари ман он маҳбубияту маъруфиятша аз даст додааст, чунки шояд аз он сабаб бошад, ки дар шеърҳои дарози имрӯза байти олӣ ёфтан душвор шуда бошад. Ва мана ин як дафтарак инҷо ҳаст, ки ман он байтҳои барои мардум навиштаам, барои катибаҳои гурҳо навиштаам, ҷамъ кардам. Ман ин байтҳоро чоп намекунам барои он ки инҳо хушбахтона аллакай дар сангҳо ҳак шуданд. Ва тазод дигар ин аст, ки ман ин қадар байт навиштам барои мардуму барои санги мазори модари худам ҳанӯз байти дилхоҳ пайдо накардам. Ин охирин акси модарам аст, ки аксбардори мо Муҳиддин Олимпур як сол пеш аз вафоташон бардоштааст. Модарам дастшон дар пеши бар, дар пеши дар истоданд. Шояд мана интизор бошанд, шояд меҳмонҳои мана, шояд дӯстони мана интизор бошанд. Манам мехоҳам барои гӯри модарам як санги ёдгор бигузорам. Санги мармар тарошида аст, тайёр аст, аммо ҳанӯз ман байти дилхоҳама барои ин санг пайдо накардаам. Якчанд намуд навиштам, аммо ҳеҷ кадом онҳо дарди дили мана бозгӯ карда наметавонанд. Санг тайёр асту интизори байт аст. Долони баланду ҷои гашти модарай, хабар гири духтараву ака додарай. Дӯстон меган хола ба ҷои модарай, фандум накуне сӯзиши модар дигарай.